дар ҷабҳаи аввал бар зидди Қуръон онҳо комилан мағлуб шуданд. ҳамаи кӯшишҳояшон барои бекор сохтани муқаддасоти Қуръон шикаст хӯрд. дар ҷабҳаи дуюм бар зидди суннат онҳо низ шикаст хӯрданд. талошҳои онҳо барои бекор кардани ҳадисҳо, заиф сохтани эътимод ба муҳаддисон ва бадном кардани саҳобаҳо ноком шуданд. аммо дар ҷабҳаи сеюм бар зидди ҳокимият мутаассифона онҳо ба муваффақият ноил гардиданд. чаро маҳз ҳокимият ҳадафи асосии кофирон гардид? ҳокимият ҳуқуқи қонунгузорӣ ки дар асоси он танзими ҷомеаи исломӣ сурат мегирад. бидуни ҳокимият қонунҳои ислом татбиқ намешаванд ва ҳамин нуқтаест ки душманон тавонистанд онро заиф созанд. онҳо фаҳмиданд ки агар мусалмонон ҳокимияти қонунгузории Аллоҳро рад кунанд, пас ислом танҳо дар сатҳи шахсӣ боқӣ мемонад ва давлатдории исломӣ аз байн меравад. инҷо аст ки кӯшишҳои онҳо натиҷа доданд ва ба ислом зарбаи шадид заданд. оё шахс метавонад имони комил дошта бошад агар ҳокимияти қонунгузории Аллоҳро рад кунад? На. агар шахсе бигӯяд ла илаҳаиллаллоҳ муҳаммадун расулуллоҳ, вале дар баробари ин ҳокимияти қонунгузории Аллоҳро напазирад, пас имони ӯ комил нест. бе эътиқод ба ҳокимият имон комил намешавад. бе ҳокимият низоми исломӣ татбиқ намегардад. чаро ҳокимият чунин аҳамияти бузург дорад? имрӯз мо маҳз ин масъаларо таҳлил мекунем. биёед амиқтар дарк кунем ки чаро ҳокимият дар ақида ва ҳаёти мусалмонон нақши калидӣ дорад.